اینه یک کیه دیگه یافتم تو ایت ارزوناک کیا سراتو بچه‌ش 2006 ویپوسکش пробегش 350 моторش 1.6 механик блядь теплиш бензин газ мошинча ба састани хуб ина мисли чӣ меган серебристи ҳама тарафаш тенҷи бад нархаш 220 бародаро азиз кадмет ки сувор мефорату бикунед дар город ульяновск дар город ульяновск будай ценаш қимат нест ҳар касе ки кия сувори медони мошини кия чӣ қадар бақувватам бародаро ба нархи арзун 220 куфта истода бо суҳбат мешавад чақчақ мешавад рақамое ки нам 45-35 дар экран занг бизани аз нӯи боборон салом гей мардими кия сувор ба пеш мошини арзунам ёфта истодам қиматам газа бензин будай састаяниш тенҷ моторш 1.6 ҳичи бензини газ заправка шуни 5-6 10 рӯз фаромӯш мекунӣ худо нигаҳдор лайк камера фаромӯш накунед раҳмат барои дастгиритон